дар асоси дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раисони вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, вазорату идораҳои кишвар вазифадор шуданд, ки ҳар ҳафта рӯзи шанбе барои баррасӣ ва ҳалли мушкилоту муаммоҳои мардум рӯзҳои қабул ташкил намоянд. бо ин мақсад ҳар ҳафта аз тарафи раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода рӯзи қабули шаҳрвандон доир мешавад. дар ҷараёни рӯзи қабули шаҳрвандоне ки санаи 29 майи соли равон баргузор гардид, аз тарафи раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода 60 нафар шаҳрвандон оид ба масъалаҳои гуногун мавриди қабул қарор гирифта барои баррасӣ ва ҳалли муроҷиатҳои онҳо шахсони масъул вазифадор шуданд. боиси хурсандист, ки дар ҷараёни рӯзи қабул буданд шаҳрвандоне, ки на барои дархост, барои амалӣ сохтани иқдомҳои созандаи хеш ба раиси шаҳр муроҷиат карданд. сокини ҷамоати деҳоти Хурмӣ Иброҳимов Нусрат ба раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода муроҷиат кард, ки ӯ мехоҳад аз ҳисоби худ барои таъмини оби нӯшокии сокинони деҳаи Ваҳдат ва дигар деҳаҳои атрофи ҷамоати деҳоти Хурмӣ чоҳи обкаширо омода созад ва бо ин васила мехоҳад, ки мушкилоти мардумро осон гардонад. ман аз номи соҳибкор Юсуф Низомӣ маълумотгари истодам. он кас соҳибкор дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастад, мехоҳанд дар деҳаи ваҳдати ҷамоати деҳоти Хурмӣ оби нӯшокӣ бароварда халқро таъмин кунанд. оби нӯшокӣ ва 20 апрел ман ба унвони шумо аз номи худам ариза нависта будам. аризаи ман то ҳол баррасӣ нашудааст аз тарафи ҷамоати деҳот ва он замине ки мо скваж мекорем ҳамон ҳал нашуда истодааст. раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода ин иқдоми сокини ҷамоати деҳоти Хурмӣ Иброҳимов Нусратро бо як арзи сипос пазироӣ кард ва ҳамзамон ба раиси ҷамоати деҳоти Хурмӣ Камолиддинов, ба сардори корхонаи давлатии фаръии истифодаи оби нӯшокии деҳоти Панҷакен Сатторов супориш дод, ки бояд барои ҳарчи зудтар анҷом додани ин иқдоми шаҳрванд Иброҳимов Нусрат бо таҳияи санадҳои зарурӣ корҳои асосиро оғоз намоянд. ҳамин тавр дар ин рӯзи қабул даҳҳо нафар шаҳрвандоне, ки ба раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода муроҷиат карданд, барои ҳалли масъалаҳое, ки онҳоро хеле сарсон карда буд, ҷавобҳои мушаххас гирифтанд ва масъулин вазифадор шуданд, ки барои баррасӣ ва сари вақт ҳал намудани мушкилоту муаммоҳои шаҳрвандон чораҳои зарурӣ андешанд.